духира асобина занҳо бисёр дӯст медоранд. Шумо аҳамият додагӣ бошед, занҳо бисёр духӣ мегиранд, чӣ мардҳо. Ҳамчун як зан имрӯз фикри ақидаи худам мегӯм. духӣ ки будани зан, тозагӣ, таъби нозуки зан, албатта мо занҳои мусулмон бояд дар пеши шавҳаромон бизанем, ин ҳатмист. лекин вақте ки ягон ҷо мерай, ягон тӯи маъракаи занакӣ, дар сумкачам мебарам, дар ҳамон ҷои тӯи маъракае ки танҳо занҳоанд истифода мекунам. имрӯз ман шуморо бо яке аз духиҳои новинкаи компания ки нав баромадагиай, ин духӣ буд айбайн бурда буданаша, талабгораш ки зиёд шид, юмбора бо флакони нав дар фурӯш баровардан. Феста Дилита номи духӣ. Ин духӣ бӯи гули жасмин кати тайёр шудагиай ва ин специально эксклюзивный духӣ аз Франсия барои ширкати Фаберликай. Апаохаро, шумо фикр мекунед ки духиҳои Фаберлик ҳамаш российские? Не. Компанияи Фаберлик ҳамкорӣ бо давлатҳои Франсия, Германия, бо давлатҳои боқуввате ки маҳсулотҳои качествени хуб мебароранд, ҳамкорӣ дорад. бениҳоят бӯи бамаза, бениҳоят уже чувствовать мекунӣ ки ягон занаки тозаҳа, ки зебоҳа, ки стилни хушрувак дар пешат истодагиай. Нархаш қимат нест, нархша рӯи экран мемонам, бинен. И бо скидка мешавад. Доставка ҳама ҷо дорем, бо асобина барои шахсоне ки просто клиентҳои ман тӯҳфаҳои гуногун модагианд ва занҳое ки бо чиста қисма кор кардан мехоҳанд. иншоаллоҳ ки агар занҳои ранги худам меҳнатдӯст бошанд, то ба звания директорӣ бурда мерасонам. Албатта ки бо чунин маҳсулотҳои качествени компания мо як командаи мустаҳкам шуда пулҳои хуб кор мекунем.